Боз бароят номае аз хушбахтӣ навиштам, номае ки нависандааш султони ғам аст, аммо орзуяш хушбахт будани туст. Бароят ширинии ҳаётро орзу дорам. Барояш бигӯ, чӣ қадар дӯсташ медорӣ, чӣ гунае ки маро мегуфтӣ. Ёдат ҳаст, гуфта будӣ, ҳеҷ гоҳ фаромӯшат намекунам, аммо чунон фаромӯшам кардӣ, ки агар номамро гиранд, гӯё чизе нашунидаӣ, вале агар номи туро гиранд, чашмонамро ашк фаро мегирад. Намедонам, чаро ёдат мекунам, ёди хандаҳоятро, ёди чашмоне ки дар ӯ дунёи хушбахтӣ медидам. Кош ба орзуҳоямон мерасидему имрӯз канори ҳам мебудем. Алвидоъ.